ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораем. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон назди заправкаи Зоир гуфтагӣ аст. дӯстон, хаб бештар маълумотша мегирем. Якхонага квартира аст ки дӯстон дар якум ошӯна цоколни, яъне ки квартира аст дар таги подвал мешавад. кадоме ки медонад не ки беҳтарин кадаги мега дар инҷа ҳамаи одамо ҳамин хел зиндагӣ кардеса. бештар маълумотша мегирем. доми ҳашёна дом аст. 58 квадрати метри обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш аст ки мега бо ҳамаи чизи чораш мефурӯша. мега ҳамаи ашёи зиндагӣ дорад. кухни гарнитур, қолинои қимат, шифонер, холодильник, стиральни машина, обшим, ҳама чизи дар кори мега оварда мондаги аст. бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш дӯстони азиз 230 000 сомон ки боз арзон ва муомила мешавад. пеши квартира дом, яъне ки магазинои нав аст, заправка, мағоза, ҳама чиз аст. марҳамат, дигар рақамҳош, дигар маълумотош аз ҳамин рақамҳош метавонед гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рудаки дар ленинский района дар ҳамин территорияи районша аниқтар маълумотша нагуфтам. бо ҳаминам як дона суратша равон кардиам. дӯстон, заминаш 2 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардага, хона коробка, шкатур, монтаж дар теза часпудага, фақат рангу бор мондага мега. гирдуванаш полни худ маҳкам, даврӯзаи нав, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммомшам авделни аст. фақат рангу бор мекунем мега. хона коробка не ки шкатур кадаги. ҳай бештар маълумотша аз худшон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомон ки боз арзон ва муомила мекунем мега. агар харидорои аниқ бошад мега бештар маълумотша худшон ба телефон мефаҳмода. фақат одамони харидор. рақамҳошро дар поини видео аст. дӯстони азиз, марҳамат, занг зад бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидорча, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни бо подвал, кухни дар тагош, кухни хобу маналит кадаги мега. болош 2 ошӯнам кадам мешавад ва ошхонашам отделни ҳаст мега. дуруни хонада оби шаҳрӣ овардаги аст. оби водопроводи шаҳрӣ ки худшон меояд, оби тоза мега барои оби менӯшиданӣ. хона бо гӯшти пухта карди омода шудааст. дӯстон, барои ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё аст. медонем зиндагӣ ремонти беҳтарин кадагиае. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% бемаълум, фақат одамони харидор бошанд. нархаш 180 000 сомон ки боз арзон ва муомила мешавад. ҷош ҷои нағза мега. одамо зиндагӣ кардесанд, яъне ки наздики шаҳр. марҳамат, рақамҳошон дар поини видео аст. агар ба кадоми шумо лозим бошад метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо ҳам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, мошин барои реклама кардан, барои фурӯхтан, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номераи имо васаи мо партнери мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардем квартира аз ноҳияи ёвон монед, баҳри шумо пешкаш кардем. квартираи фурӯшӣ дар ёвон қарор дорад. дар посёлкаи карматлои қурбон гуфтагаи соҳибшон духонага квартира аст. дар дуюм ошӯна қарор дорад. 60 квадрати метри обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, балкон, яъне ки ванна, ҳамин хел чизо аст. средни ремонт дорад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш хай таъмин аст. хоҳен ремонтша бо як айсар мекунед, зури бад мешавад. срочно сум дар кора мега соҳибшон ба ҳамин хотир фурӯш намудиянд. нархаш 155 000 сомон ки боз арзон ва муомила мекунем мега. духонага квартира дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизои лозимӣ аст. марҳамат, занг зад бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира метавонед гирем.
хонахои фуруши назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи вахш, яъне ки кирифи сеюмда қарор дорад мега соҳибшон. заминаш 9 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона ва кухни, термиз, кондитсионер ҳамин хел чизо дорад ки хона мега ремонти замонавӣ кардагӣ, яъне ки даромша нишона додиан хай банияша мега кафел задагӣ ҳамаш замонавӣ дӯстон хай ремонт барои зинда кардан мешавад мега соҳибшон. дарахтони мевадиҳанда, обшамоса, гирдиш, полни худ маҳкам, хай чойлоби ангур ва дигар маълумоти пурра аз худашон мегиранд агар ба шумо маъқул шуда бошад. нархаш дӯстони азиз 210,000 сомонӣ мега ки боз арзон ва муомила мекунем мега сум дар кора мега арзонтар мешавад ки ҷои нағза мега соҳиб лаби роҳай наздики шуда чизои лозимӣ ҳастай. хай кадомтон агар маъқул карда интихоб карда дӯстони азиз метавонед ки маълумотҳои 100% тоқа аз соҳиби ҳамин хона худтон гирифта метавонед. марамат занг занед ва лайкотон намоне видеонавори моро хоҳиш мекунем ки падилиса кунед чӣ хона ки дар кора нависед, албатта пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар раёни Фирдавсӣ пеши прокати Москвич гуфтагӣ ҳастад. дӯстон хай кадомтон медонед, хай бо дигар маълумотча мегирен. як хонага квартира ҳастад ки дар 4 ошона қарор дорад, доми 5 ошона ҳастад ки 34 квадрати метра. обу светаш ҳастай, ошхона дорад, ҳаммом, хобвана ва термиз, кондитсионер, мебел, шифонер ҳамин хел чизои лозимӣ ҳастай. мега хай намедонам ин чизоша қатиш метия наметия нагуфтем, не ки ҳамаи чизои дар кориш ҳастай. бештар маълумотша аз худашон мегиред. нархаш 230,000 сомоние ки боз арзон ва муомила мешудааст. шифонер, холодильник мега стирали машин ҳамаи лозими чизо оварда мондагӣ аст. ремонтуш барои зинда кардан 100% омода ҳастай, не ки ҷош мега ҷои нағза ҳамаи чизои даркорӣ дар наздикиш ҳастай. дӯстони азиз, агар ки ба шумо ҳамин квартира маъқул бошад, агар шумо омода бошед хариданда, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира метавонед ки дигар маълумоташа 100% карда гиред. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гипразевер лаби роҳи калонда мега соҳибшон. аниқтар маълумот нест. духонага квартира ҳастад дар 8 ошона қарор дорад, 50 квадрати метрае ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел, яъне ки ремонти замонавӣ, ки ремонти нав кардагӣ мега новостройка дом ҳастад ки доми тоза мега дарунаш рӯшани хушрӯӣ, яъне савримени мега тайёр кардагӣ мега соҳибшон, яъне ки ҷои нағзда мега раёни ҳамин гипраземда. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад. нархаш 300,000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар дуюм ошонае, яъне ки 50 квадрати метрае. кадомти шумо агар маъқул карда бошед дар 8 ошона метавонед ки бештар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гирем, бо арзон ва муомила мекардан. шумо агар бародарон ҳамхали квартира дошта бошед ки хона, замин, мошин барои фурӯхтан, барои реклама чизе ки набошад, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб муроҷиат кунед ки ба мо партоем, мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дар кӯчаи Айни 26, яъне ки рӯпарои даврӯзаи Ламанос, яъне ки наздикии Ламанос мега соҳибшон. кадомида наздикии Ҳоҷи Шариф, яъне ки бозори Ҳоҷи Шариф мешавад, бозори Фарғонда наздикае. духонага квартира мешавад дар дуюм ошона қарор дорад, 48 квадрати метра, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел, қолин, курпача, яъне ки пардаҳо бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. дӯстони азиз, ки ҷош мега нағзай духонага квартира ки уже омодае, метавонед дар омода зиндагӣ кунед. ремонтчам ремонти нағзае. фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомилаи нағзам мекунем мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки аз шаҳри Бохтарам хали квартираҳо мепурсанд, ина шумо агар вариантош агар ки тоғри гирад, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраи сафодаша аз худашон гирем. хоҳиш мекунем дӯстони азиз, ки агар видеонавори мо ба шумо маъқул шуд, лайкотон намонед. кадомтон агар дар канали мо обуна нашавед, обуна шавед ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон падилиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар райони Ватан гуфтагӣ аст. хеле бештар маълумотша аз худашон мегирен, яъне ки кӯчаи против поликлиникаи як гуфтагӣ аст. дӯстони азиз, бештар маълумот аз худашон. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 30 квадрати метра, доми 3 ошона аст ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. хоб дигар маълумоти пурра бо телефон гуфтагӣ. ремонтуш средня, яъне ки ремонти 100% кардагӣ нест. хай ремонт айсар
худатон мекунем гуфтагаи ҳисобшон без ремонт ҳисоб кардагаи соҳиби буш. Нархаш 180 000 сомон ки бо арзон ва муомила мешавад дар назди квартира. Дӯстоне ки аз шаҳри Хуҷанд яъне ки квартира пурсиданд вариантҳои хуб 180 000 сомон бо 30 квадрати метр буда метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гиред. Марҳамат занг занед бештар маълумоти пурра аз соҳиби квартира. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳаст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар кӯчаи Салимзода 22 гуфтагӣ аст. хеле бештар маълумотша мегирен. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 40 квадрати метр обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел ва ванна ремонти нав аст. Дӯстон ки ремонти беҳтарина шароитҳои зиндагиш омода ҳаст ки бештар маълумот бо телефон мега соҳибшон ки маълумотша кам пешниҳод кардаган аз худашон мегирен. нархаш 195 000 сомон ки боз муомила ва савдо мекунем мега, яъне ки арзони хуб мекунанд. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамхали квартираҳо лозим бошад, рақамҳои ҳар як кадомшон дар поёни видео мондагие ки метавонед занг зада бештар маълумотоша гирен. хоҳиш мекунам ки меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имотон ҳамин силкаша подлиса кунед. ҳамиқа кор кунед. ай шумо хоҳиш мекунем ҳамиқа шумо дастгирӣ кунед ки мо ҳар рӯз яктаи видео ё дутаи седаи видео партем ки мисол лайкотон намонед. ва чӣ хона ки дошта бошад агар фурӯхтан метавонед ки дар номери имо ҳасаб рӯй кунед, рекламаш мемонед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар диагностический центр гуфтагӣ аст. дӯстони азиз пеши гимназия мешавад, яъне ки наздики поликлиникаи 12 детский, пеши балнисаи Истиқлол, пеши бозори Султони Кабир мега соҳибшон, яъне ки супермаркети Ёварда наздикаи болои супермаркети Ёвар ҳамеша маълумот дода гастам. духонага квартира аст ки дар 4 ошонааш қарор дорад. 42 квадрати метр обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аст ки мега ки мисол квартира қариб се хонага кардем мега, мисол кухнира мега ҷои балкон бурваде мега, балкона тақсим кардем, нимша кухни кардем, нимша мисол ҳамеша тақсим кардем, дар роша калон кардем. дар дуруни хона ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. кондитсионери Samsung ва холодильник Samsung, мисол ҳамеша чизои лозимӣ ки барои зиндагӣ кардан оварда мега, ҳамаша қоидавӣ мега, термис, кондитсионер ҳамаш замонави оварда мондагиай. нархаш 390 000 сомон ки боз арзон ва муомилаи хуб мекунем мега, ҷош ҷои беҳтарина соҳибшон. ба кадом дӯстоне ки агар ягон маълумоташ фаҳмо набошад, рақамошон дар поёни видео мондагие ки метавонед занг зада бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. ҷои беҳтарина мега соҳибшон дар наздикиш, яъне ки масалан гимназия, садик, бозор ҳама чӣ ҳастай. марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат боятаи дигар дар кӯчаи Салимзода 18 гуфтагӣ соҳибшон, Салимзода 18 а. хоб духонага квартира аст ки дар 4 ошонааш қарор дорад. 70 квадрати метр дар нуш калон аст ки метавонед се комната кунед. обсвей дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, ванна, шифонер, хоб ҳамаи намуди техникаҳое ки барои зиндагӣ лозима мега оварда мондагӣ аст. ремонти замонавӣ аст, фақат метавонем зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз фурӯхта мешавад нархи 250 000 сомон ки боз арзон ва муомила мекунанд. бардороне ки аз ҳамин шаҳри Ваҳдат бисёр ҳамихел масалан квартира мепурсед, вариантҳои хуб ки қариб се хонага ҳисоб мехӯрад ки ҳамаи шароитҳои зиндагиш оварда мондагӣ аст, ҷои нағза мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. шумо агар дошта бошед хали квартираҳои фурӯшӣ ки хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои реклама набошад, дар номери имо ҳасаб рӯй кунем. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 та хона ки мо пешниҳод кардем, мо пешкаши шумо гардонем. то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.